тамоми муассисаҳои мамлакат барои гузарондани зимистони омодагӣ ҳамаҷониба мебинанд. алалхусус дар муассисаҳои тандурустии ноҳияи шаҳри Нав барои гузарондани сармо ситоди махсус ташкил карда шудааст. беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри Нав дорои 18 шӯъбаи махсусӣ гардонида шуда буда тамоми намудҳои хизматрасониҳои тиббиро ба аҳолии ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонад. 20 маркази саломатии деҳотӣ ва 15 бунгоҳи саломатӣ мавҷуд аст ки бо тариқи шартнома мо 35 тонна ангишсан харидорӣ карда бо миқдори муайян ба ҳамаи ин муассисаҳомон аз рӯи аҳолияшон тақсимот карда шудаанд. айни ҳол онҳо бо печҳои аловӣ таъмин мебошанд. ҳуҷраҳои корияшон бо таъмири косметикӣ аз таъмир бароварда шудаанд. айни ҳол мо барои самарабахш гузарондани тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 ба пуррагӣ омода мебошем. муассисаҳои таълимӣ пурра бо маводи сӯзишворӣ таъмин гарда синфхонаҳои мактаб омодаи зимистонгузаронӣ мебошанд. баҳри иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо имрӯз дар муассиса тавонистем ки аллакай то имрӯз дар анбори муассиса зиёда аз 30 тонна ангишт ва 10 метри куби ҳезум захира намоем. ва ҳамеро гуфтам ба маврид аст ки имрӯз муассиса бо низоми ягонаи гармидиҳӣ пайваст аст ва он захираи ангишту ҳезуме ки мо дар анбори муассиса захира намудаем ба пуррагӣ дар мавсими тирамоҳи зимистонӣ дар пеш истода албатта басандагӣ аст. албатта мо бобори комил гуфта метавонем ки зимистони дар пеш истодаро бе ягон камбудӣ пушти сар менамоем. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи шаҳри Нав низ бо мақсади таъмини бемамонияти воситаҳои нақлиёт дар фасли зимистон омодагӣ мегиранд. то имрӯз аз тарафи масъулони соҳа 500 куб реги бо намак омехта шуда дар ҷойҳои махсус захира карда шудааст ки мувофиқи нақша ба зимистонгузаронӣ басанда мебошад. барои гузарондани зимистони солҳои 2021-2022 муассисаи мо бо пуррагӣ омода аст. ба миқдори 500 куб маводи ҷидди лағжиш, 25 тонна намаки техникӣ, ҷои кори коргарон бо пуррагӣ таъмир мебошад. ҳезум ба миқдори 4 куб, ангиш ба миқдори 4 тонн захира карда шудааст. техникаҳо бошанд бо пуррагӣ таъмир карда дар ҳолати омодабош қарор доранд. кормандони ҳамаи соҳа дар ноҳия бо назардошти он ки таъмини саломатии аҳли ҷомеа асоси рушду пешравии диёр аст, баҳри баландбардоштани сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ нақшаҳои мушаххасро роҳандозӣ хоҳанд кард.